айрӯи худо гап зад. Ҳамин интихоб кардаги ман безебай. Дидӣ? Як чиз мара соз гуфт. Дар ҳаёт якум бор ман як кросовкиро дидам, хеле мебинӣ у кросовкира у бомбера охир нами ба дараҷаш шуд. Ҳамин чизе ки дар Весна буд ку тарафи Пешхонада торговый центр интихоб кардем. Ҳамно безебам. Просто мара нумедонам маҳқулш нашуд хайр. Ман гуфтам хурсанд меша ки онтари карда. Ма бахта ба умед харидам, ба ҳавас харидам ки чӣ хеле одам мехоҳад сюрприз кунад, ку хурсандӣ мекунад. Бахта дидам тоқат накарда, ай пакет бировардам дод меша. Гуфтам бино яке тара. Чие? Духтари бутаги ма. Намепушиш, мехаем тарика. Тара чӣ худ мепушам ждите.